Салом тамошобинони гиромӣ, баҳор ҳам даромад. Имрӯз рӯзи офтобӣ аст ва мехоҳам каме ҳам влог снимат кунам. Дар ин навор дар бораи як қиссае нақл мекунам, ки аз сари худам шуда гузашт. Бисёр қиссаи аҷоиб аст, зеро зиндагии худаш аҷоиб мебошад. Пас аз кор ба хона рафта истода будам. Дар роҳ як мошин истодагӣ буд, дар наздаш як марди рус даст бардошт, манъ кард. Истодам, баромадам, салом алейк кардем. Дидум ки маст аст. Ин мард маст аст ва аз ман пурсон шуд, ки ба ман кӯмак карда метавонӣ ё не. Ман гуфтам, чӣ тавр ба ту кӯмак кунам? Гуфт, мошинам гирон намешавад. Ёрдам де, гироне, ман ба хона равам. Ман гуфтам, дар ин ҳолате ки ту ҳастӣ, мошин рондан ба ту манъ аст, ҳоло ки ту мастӣ. Гуфт, ҳеҷ гап не, ман в состояние то хона рафтана ронда мерам, гуфт мошина. Гуфтам, кани бинам чӣ гапай, бинам калити мошинаш нестай. Ман гуфтам, ой, мошин калиташ нестай, чӣ хел мегирони мошина? Гуфт, калиташ ҳаминҷада буд. Гуфтам, ҳозир калиташа меёбам, мошинаша маҳкам мекунам, худаша бурда то хонаша мепартом. Хулоса, калити мошина наёфтем. Бовар мекунед? Қади раҳда, маст. Чӣ хел вай, ман ҳайрон, то ҳамин дараҷа нӯшидае, ки калити мошинаро намеёбад. Хайм дурини мошина кофтем, калит нестай. Кисаота бин, гуфтам. Кисаошам дид, калит нестай. Гуфтам, телефон дорӣ, ягон шиносат ба занг занем, биёд туро ба хона барад ё калити мошината ёбад. Гуфт ки телефон дар дурини мошин аст. Ҳад дидем телефонашам ёфт нашуд. На телефон дора, на калити мошин ёфт мешава. Бисёр аҷоиб. Мошини арзон нестай. Гуфтам, чӣ хел мошина хай партоем, баремаша ё такси заказ кунем. Чӣ хел кунем? Бавки я тут недалеко живу, гуфт. Хай гуфтам, биё ман туя то хонета мебарам, запасной калита мегирӣ, мебем мошината гирон мекунем, баъд вай мекунем. Мебем мошината прицеп мекунем, то хонета мебарам. Хай розӣ шуд. Мошина партофтем қади раҳу, шишт рафтем. Тахмин хонааш 5 километр дуртар буд. Хай рафтем, хонааш дуйтажа, калон, одами сарватманд будааст. Гуфт, даро, ман нишон диҳам чӣ хел зиндагӣ мекунам. Тамошо мекунӣ? Хабо бо ҳам мерем, калита меёбем. Ман гуфтам, хай мебахшӣ, гуфтам, ман даруни хонат намедароям. Гуфта, намеша, бо ягон чизаш гум меша, балошта мемонӣ. Тӯҳмат када. Хулоса гуфт, ха ман ҳозир медаром, калитои мекобу мебуром, мерем баъд. Ха шиштам ждат кардам, даромад рафт. Хонаш ҳеҷ кас набудааст. Бо зану фарзандаш отдихкунӣ рафтагӣ за граница, ин зану фарзанда роӣ када алкашия сар кадай. Ха шиштам ждат кардам, 30 дақиқа гузашт, намебарояд дея. Чо кунам, ждат кунам, ха виҷдон қабул намекуна партофта рафтана. Ждат кунам ё даром, бинам кани чӣ гап аст. Фикр кардам, ки равам хона, хай аз рӯи одоб намешава. Гуфтам, хай кун ёрдам додем, то охира ёрдам кунем. Ха мошина хомӯш кардаму баромадам, дарвозаш звонок кардам, ҳеҷ ки набарома. Истодам камтар, дарвозааш яла буд, калиткеш. Даромадам, ки як аз пеши дарвоза як 10 метр дуртар рӯи барфта ғалтида хобаш бурда. Ман гуфтам, ман ту инҷа ждат када шидам, ту инҷа хоба задагӣ. Наздиктар шудам, бинам ки хоба бечора. Бедор кардамаша, ели кой-как аз чашмоша кушод. Тик-то такой гуфторода. Ман гуфтам, ман туя овардам хонет. Калитои мошинкобӣ. Биё калитои кобем, равем мошината маҳкам кунем, гашта биё оварда монамда, бо сайри ба худаш рафта мошина мегира.
хай кое-как ба ҳуш овардемаша, гуфтам калитҳои хонааш дар дурuni мошинаш будааст. Ман гуфтам меморӣ охе якборам калитҳоям гирию ҳам мешагирӣ ба бем. бовар намекунед, бор кардамаша, бо гашта рафтем пеш назди мошинаш. Рафтем назди мошинаш, калити хонакобӣ. Сарсону саргардон ин тараф мерем, он тараф мебем. Сил шудам, бовар кунед, ҳамхел сил шудам ки гуфтам оз мепартом мерам хона да. охи мардаки калонсоле, ҳушуш нест, аз задагӣ маст. хулоса омадем калитҳои хонааш даруни мошинашда. калитҳои хонаша гиртем, гашта баргаштем хонааш. ба ман дуруни мошин шиштум, худаш рафт. гуфтам тез ҷум ки ман набошам мерам. рафт айгуҷо овард калитҳои запаснои мошинаша. хулоса шиштем, ба назди мошин баргаштем, мошинаша гирондам, худаша шинондам. мошини худам мондаму мошини инкати хонаш овардамаша, мошинаша даровардам дуруни ҳавлӣ, мондамаша, худаша хонаш даровардам. дуруни хонаш надаромадагима ҳавлишда мондам. гуфтам панот ба худо кун, камтар нӯш. худам биромадаму пешком 5 километр бовар мекунед то назди мошина рафтам, шиштам, ба хона баргаштам. омадам ки духтарчаам хоб буд, ҷонам зиқ шишта, мегӯяд чӣ ба занг назадед, куҷо рафтед, иққат дер омадед. хай ба ҷонам ҳамаша фаҳмондам. хулоса ужин кардем, хоб кардем. тамошобинони гиромӣ, як рӯз пас гузашт баъди ин ҳодиса. сари рӯли дар автобуса будам ки наряд ДПС истодагӣ буд, мошина манъ кард. Без причина хай манъ кардум. наздик шуд, номероя дид, представиться кард. гуфт документо. нишон додам, правая нишон додам, страховка нишон додам, ҳамаша нишон додам. гуфтам чӣ гап шуда боша, ё ҳам ту проверка. хулоса гуфт пройдите с нами в машину. хай биромадам, рафтам, мошинашонро шиштам. дута офитсер, майор пешбаштагӣ буд, ман барашта. гуфт ки ин мошин аз они худатонми? Ман гуфтам бале, аз они худам. телефонаша гирифт, гуфт ки оз ман як навор нишон медиҳам, худатонро мешиноседме, ҳамин шумо бошед, худатонро мешиноседме. ман ҳайрон шудам, гуфтам қоидаи ҳаракати роҳро ҳеҷ вақт вайрон намекунам. ҳайрон шудам, гуфтам боз ягон тӯҳмат мекарда боша, ягон штраф кунад ё лишения прав кунад. гуфтам ха мумкин ва чӣ буда ин навор? наворро тамошо кардед, наворро гирон кард, бовар намекунед бародаро, дида дар ҳайрат мондум дия. дар навор ман ҳамон ҳодисае ки бо ман шуда гузаштагӣ буд, дар навор ба нишон дода истодааст ки чӣ хел ман мошина даровардам, мондам ва мардакро чанд бор бурда овардам. мардаки рӯсе ки ман мадад карда будам. ба гуфт ки это вы? Я гуфтам ҳо бале, ин ман ҳастам. чӣ гап шуд? гуфтам ман кӯмак карда будам ҳамин мардакда. гуфт ки разрешите вас поблагодарить. ман ҳайрон шудам. ин майор бародари ҳамон мардак будааст. вай мардак вақте ки ба ҳуш омада, камераҳои тамошо карда, чӣ хел ман ёрдам дода будам, мошинаша дароварда будам, чӣ хел хонашда дароварда будам, ҳаманои дида буда. ба майор ба бародарашда дода ки ҳамин мошина ёфта, чунки ман онҷа назди дарвозаш ба истодагӣ будам, номерои мошинам забт шудагӣ будааст. бахем благодарность гуфт ки кӯмак кардед бародари ман, ба ҳазор раҳмату. хулоса бисёр миннатдорӣ кард ва номаша визиткаш кити нависта дод, ман ба номерои телефонаш кити. гуфт ки ягон проблема шавад, обращайтесь, ҳатман ёрдам медиҳам. боз як гапи задагиаш аз ёдам намебарояд. гуфт ки ман баъди ин ҳодиса фикри худро нисбати шумоҳон, то есть нисбати приезжиҳо дигар кардам. гуфт ки мусулмонҳо дар ҳақиқат
одамдӯстанд ва кӯмак мекунанд ба якдигар, ба дигар миллатҳо. барои чӣ ман ин ҳодисаро барои шумо нақл кардам, тамошобинони гиромӣ? барои он ки новобаста аз миллат ё ин ки аз дин, вақте ки бинед ки одам дар хатар аст, ба одам ёрдам лозим аст, ҳатман ёрдам кунед бародаро. худованд болои сар дида истодааст, бо ёрдамҳои кардаи шумо ба худи шумо бармегардад. гуфти Русо ки делай добро и добро вернется. Так что, бародарони гиромӣ, дар паноҳи худо бошед. ба одамоне ки кӯмак дар кор аст, ҳатман кӯмак кунед ҳадди имкони худ. хайр, то дидори оянда, тамошобинони гиромӣ, боз ҳамсуҳбат мешавем. хайр.